Пам пам. Салом дӯстони азиз, моҳи шарафи Рамазон муборак. мо имрӯз дар бораи фоидаи гирифтани рӯза ба организм, тавсия надодани ҷаноби олӣ ба гирифтани рӯза ва якчанд хабари дигар суҳбат мекунем. ватанони азиз, ҳамаи шуморо ба муносибати фарорасидани моҳи мубораки Рамазон табрик гуфта, ба ҳар як хонадони ватан файзу баракат ва рӯзгори осуда орзу менамоям. моҳи Рамазони имсола илова ба бемории хатарноки коронавирус, ҳоло бори дигар ба ҳамватанони азизам хотирнишон месозам ки рӯзаи худро ба вақти дигар гузоранд. мақсади ин гапҳо чӣ бошад? Дар Тоҷикистон коронавирус нест. Это же невозможно! Пас чаро мо бояд ба дигар вақт гузорем рӯзаро? ва барои чӣ кӯчаҳои шаҳри Душанбе рӯдору бошиданд? албатта ки ба ин саволҳо ҳеҷ кас ҷавоб намедиҳад. лекин худатон фикр кунед ва аз хотир набароред. эҳтиёт ними ҳаёт аст. Пам пам. дар масҷидҳои Макка ва Мадина намоз ва таробеҳро манъ карданд. ёдовар мешавем ки ғайр аз ду масҷиди асосӣ дар Макка ва Мадина дигар ҳама масҷидҳоро баста буданд. аммо ба омадани моҳи шарифи Рамазон он ҷо ҳам баста шуд. Пам пам. моҳи шарифи Рамазон вақте беҳтарин аст барои тавба, бахшиш, кафорати гуноҳҳо дар назди Худо. инсон дар ин моҳ назар ба дигар давраҳо тавбаашро бештар ба даст меорад. зеро дарвозаҳои биҳишт кушода шуда, дарвозаҳои дӯзах бастаанд ва шайтонҳо дар занҷир баста шудаанд. ҳама ин ба шахс кӯмак мекунад ки тавба кунад ва ба худои худ баргардад. Пам пам. мо одат кардаем ки одам бояд дар як рӯз 3 маротиба хӯрок хӯрад, аммо дар асл ин хеле нест. пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтаанд: ҳеҷ чиз бадтар аз он нест ки касе меъдаашро биношад. агар бисёр хӯрданӣ бошед, бояд меъда ба 3 баробар тақсим шавад. якум барои хӯрок, дуюм барои об ва сеюм барои нафас. дар моҳи шарифи Рамазон агар ғизои тоза хӯрем ва дар ифтор дуруст ғизо хӯрем, организм аз микробҳо ва токсинҳо тоза мешавад. дуруст ғизо хӯрдан хело ҳам муҳим аст. зеро то гирифтани рӯза якчанд соат дорем ва аз дуруст ифтор кардани мо фоида ба организм, ташнаву гурусна намонданамон вобаста аст. Пам пам. рӯзҳои аввал аз ҳама душвортарин мебошанд. организм дилбеҳузур, сардардиро ва эҳсоси гуруснагиро нишон медиҳад. қанд ва фишори хун паст мешавад. бадан ба тоза кардани микробҳо шурӯъ мекунад. агар рӯза гиред, пас гӯши худ, чашмҳоятонро бо забони худ аз ҳар чизи дуруғу гуноҳ боз доред. вақте ки рӯза мегиред, ором ва пурсабр бошед. рӯзеро ки рӯза доштед ба рӯзе ки рӯза намегирифтед монанд накунед. шумо бояд бисёр об хӯред. организми одам рӯзи дароз аз об маҳрум мегардад ва дар ифтор муҳим аст ки то 8 стакан об хӯред. пас аз чанд рӯз организм ба реҷаи нав одат мекунад. маҳсулотҳои ташнамекардагиро нахӯред. моҳӣ, маҳсулотҳои намакин, ширинӣ, авқотҳои шӯр, инҳо ҳамаш одамро ташна мекунанд. дар моҳи шарифи Рамазон тавсия дода мешавад ки ба хондан ва омӯзиши Қуръони Карим диққати махсус дода шавад, зеро Худованд дар ин моҳ Қуръони Каримро ба мо фиристодааст. агар дуруст ғизо хӯрем, организм ҳама ҳуҷайраҳову органҳои зарардидаро сиҳат мекунад. дил, гурда, меъда, шуш, пӯсти бадан ва дигар органҳо аз микробу токсинҳо тоза мешаванд. хотира зуртар ва одам худашро хело ҳам нағз ҳис мекунад. вақти кушодани рӯза саросема нашавед ва ифторро аз ғизои сабук сар кунед. баъд оҳиста оҳиста ба авқот гузаред. кӯшиш кунед ки пур нахӯред. ин тавр метавонед меъдаатонро азоб диҳед ва рӯзаи гирифтагатон фоида не, балки зарар меорад ба организм.